ассалому алайкум дӯстони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад ба шумо. дӯстони азиз, имрӯз бозори Корвон кор намекунад. чӣ хеле ки медонед, рӯзҳои ҷумъа рӯзҳои санитарияй ва ин рӯзҳо бозор кор намекунад. марҳамат, ин видеоро ман як рӯз пеш ба навор гирифтагим. ҳозир бошад манзури шумо мегардонам то имрӯз канал бе видео намона. анамин намуд ваё палто гӯем, кардиган гӯем 290 сомонӣ, ҳам тигрёвишай, ҳам анамун мехи сиёҳдорош. бинед, материалшон замшай. анаи дигарош бошад 180-190 сом кардигано. ваё тунакан. қисми болода туникаое ки мебинед ҳозир, ино дарозакан аз зону поён меистанд, без размерниян. нархошон 190 сомон, 200 сомонӣ туркӣ. ино ҳамаш турецкиян. марҳамат, агар дар кор бошад, ин видеоро ман аз бозори Корвони шаҳри Душанбе, тарафи Тилло бозор, 7 дарвоза, 3 ряд ба навор гирифтагим. дариҷа бошад амхи дувойкаҳои фасон ҳамроҳи куртоҳошу, анами жимпиро. ино нархошон 330 сомонӣ. марҳамат, агар дар кор бошад, иёшам бе размеран. тақрибан то размери 52 мешавад. размер ина двойка беҳад хушрӯ, ҳам кирташ, ҳам худаш ино пад намезананд. чӣ хеле ки фурӯшанда гуфт, туркиян, чанд ранг дорад. инчунин ҳастам хе туникаҳои дарози хушрӯ, и аз то зону айда тақрибан не блескдорош. ино нархошон 180 сомонӣ. бисёр ҳам интихоби хушрӯ дорад туникаҳошон. ҳамин ряде ки ҳозир ман номбар кардам, дар ҳақиқат ҳам туникаҳои фасонай. баъд анамин дувойкора ҷое ки кожа дорад, дидед остинош, анам ҷош ваяй аз так мех дора, утеплён кардагиай. амхе кожаи тоқа несто, аз тагаш мех дора. рангошон беҳад рангҳои хушрӯ, рангҳои евростил, чӣ хеле меган, европейский. метавонед интихоб кунед. материалша материали нағзай сахтакай. ино хеле кашол намешаванда, шод намешаванд. хулоса анам хел туникаву куртообод аз бозори Корвон, 7 дарвоза, 3 ряд ки айни замон манзури шумо гашт. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр.